ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза пулҳои коркардаи Муҳаммад Наимов, Ислам Махаҷев ва дигар ҷангварони турнири UFC 294, реаксияи Ҳабиб ва дигар ҷангварон дар ғалабаи Ислам Махаҷев ва реаксияи ҷангварони тоҷик дар ғалабаи Муҳаммад Наимов. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо бошад наворо оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занед ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед. роҳи сафед дӯстон. варзигари тоҷик Муҳаммад Наимов баъди ғалабааш ба хейтерҳои худ ҷавоб дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман хубам, алҳамдулиллоҳ. кадоме ба ман боварӣ надошт. ман ба шумо чунин мегӯм. шумо гуфтем ки ман зидди англичан шанс надорам? беақлҳо, ман Аллоҳ дорам. бале дӯстон, бисёриҳо ба ғалабаи Муҳаммад Наимов боварӣ надоштанд, аммо мо медонистем ки ӯ ғолиб мешавад. ва акнун баъди ин навор даромада прогнози моро тамошо кунем ки чӣ қадар мо прогнози дуруст додем. ҳозир бошад реаксияи ҷангварон дар ғалабаи Наимов. давлатманд Чӯпонов: шери нар, табрик. Муҳаммад Наимов: туро бо ғалаба табрик мекунам. Самандар Муродов: Муҳаммад Наимов шер. Лоиқ Раҷабов: машааллоҳ, қариб дилзанакм кардӣ. акнун бошад дӯстон, оиди пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 294 гап мезанем. пулҳои коркардаи Ислам Махачев $1 $900,000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Александр Волконовский бошад $1 $582,000. пулҳои коркардаи Камаруддин Усман $1 $20,000. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҳамзат Чимоев боша $865,000. пулҳои коркардаи Муҳаммад Мукаев $71,000. ва дар охир пулҳои коркардаи Муҳаммад Наимов $49,000. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов ғалабаи Ислам Махачевро чунин шарҳ дод: интизом, меҳнати зиёд ва сабр, ҳамаи ин чиз оиди Ислам Махачев аст. айни замон беҳтарин дар ин бозӣ. бигзор ки Аллоҳ туро нигаҳбон бошад, навиштааст Ҳабиб. ва боз илова карда чунин суханҳо навишт: беҳтарин ҷангвар дар ҷаҳон, бародар Ислам Махачев, туро дӯст медорам ва табрик мекунам. агар аз ман пурсем ки ман дар куҷо будам, барои чӣ дар кунҷи ислам набудам, ман аллакай дар ин савол ҷавоб додагиам. ман ба муҳорибаҳо намерам, дар кунҷи онҳо намеистам ва ҳама чизе ки бо ММА аст пурра гузоштагиам. корҳое ки дастаи мо кардааст то абад дар таърихи ин намуди варзиш мемонад, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, чӣ гуна ки медонед Ислам Махачев ғалабаи худро ҷашн нагирифт ва дарҳол баъди ғалаба ба ҳама ишора кард ки хурсандӣ накунед ва ин ғалабаи худро ба мардуми Паластин бахшид ва баъд аз октагон бо парчами Паластин рафт. биёед тамошо мекунем. реаксияи Ҷейсон Гейҷи дар ғалабаи Ислам Махачев: баромади беҳтарин аз ислам, ман бояд ки ба кӯҳ баром. реаксияи чемпиони вазни сабуки Беллатор Усман Нурмагомедов: чемпиони ҳақиқӣ, ӯ ҳатто ғалабаи худро ҷашн нагирифт, ӯ ҳатто табассум накард. Паластин, дуои мо бо туст, мо бо туем, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, дуо карданро дар ҳаққи Паластин фаромӯш накунед. дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.